раҷабалӣ, нигоҳ кун, ман ба ту чӣ овардам. Ин маҳсулоти нави ширӣ, ки дар деҳаи худамон истеҳсол мешавад ва муҳимаш аз шири говҳои худи мо. Оҳо, чӣ хел зур! Йогуртӣ, олучагӣ, қулфинаӣ. Дадаҷон, инаш ҳам маҳсулоти нав? Дар мағоза харидорон ҳам мегӯянд, ки маҳсулоти ширӣ зиёд шудааст. Ин маҳсулотро чӣ тавр тайёр мекунанд? Дар хона мо аз шир фақат ҷурғоту чакар тайёр мекунем, халос ку? Барои зиёд истеҳсол кардани йогурт, қаймоқ ва панир чӣ қадар шир лозим мешавад? ин қадар саволҳои зиёд медиҳӣ? Рав аз модарат пурс. Вай тоҷири пешқадам ва роҳбари гурӯҳи занҳо оид ба ҷамъоварии шир шудагӣ. Модарҷон, шумо гуфта диҳед? Оҳ, ту профессори донои мо фақат мепурсӣ барои чӣ, аз куҷо, чӣ хел? Барои аз шир маҳсулоти гуногун тайёр кардан, вай якчанд технологияи коркардро мегузарад. Биё беҳтараш ҳамаи ин марҳиларо ба ту нишон медиҳам. ёд дорӣ, вақтҳои пеш шир зуд турш мешуд ва онро мепартофтем. Намедонистем, ки бо вай чӣ кор кунем. Ҳамсояҳо ҳам гов доштанд ва мо ширро фурӯхта наметавонистем. Ана акнун бин, инҷо нуқтаи қабул ва хунук кардани шир. Ин усули нави инноватсионӣ мебошад. Онро ба мо лоиҳаи USAID оид ба рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон омода ва тӯҳфа кардааст. шири мо дигар вайрон намешавад. Онро ба ин нуқта оварда месупорем. Дар хонаводаамон акнун тиҷорати хурд оғоз карда, соҳиби даромадӣ иловагӣ ҳам шуда истодаем. Ман ширро аз ҳамсояҳои худ пагоҳӣ соати 6 ҷамъоварӣ намуда ба ин ҷо месупорам. Ин зарфи калон барои хунук кардани шир, ғунҷоишаш 1 тонна. Дар ин ширро нигоҳ медоранд. муҳлати нигоҳ доштан аз ҳарорати шир вобаста аст. Чӣ қадар ҳарорат паст бошад, ҳамон қадар муҳлати нигоҳдорӣ дароз мегардад. ин дастгоҳи камёб ва боақл барои муайян намудани сифати шир мебошад. Ин ба мутахассис имкон медиҳад, ки дар якчанд дақиқа дар таркиби шир чӣ қадар равған, сафеда, турушӣ ва об мавҷуд буданашро муайян кунад. Инро фиреб дода намешавад. Агар шир вайрон шуда бошад ва ё ба он об ҳамроҳ карда бошанд, ба зудӣ нишон медиҳад. ширро ба мошинаи ширкашӣ тавассути ана ин лӯла мегиранд. мошинаи ширкашӣ онро ба корхонаи коркард мебарад. дар ин корхона ширро тоза ва безарар карда, микробҳояшро нобуд мекунанд. бо истифода аз технологияҳои махсус ширро коркард намуда, аз он қариб 30 намуди маҳсулот тайёр мекунанд. маҳсулоти тайёршударо дар яхдонҳо нигоҳ медоранд. ана баъд ин маҳсулотро ба мағозаҳо барои фурӯш месупоранд. мо онро харидорӣ мекунем. шумо бошед, истеъмол намуда сиҳату бардам ва боақл ба воя мерасед. Дадаҷон, шумо бисёр чизҳоро надида мондед. ману модарҷонам як роҳи пурмазмуни ширро аз гови худ то бастае, ки шумо ба хона овардед, дида баромадем. олиҷаноб, акнун биё ба сари дастурхон нишаста ҳамроҳ йогурт менӯшем.